ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, касоне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳузур доред, модаро, касое ки поврӣ кор кардагӣ ҳастед, шаурмапазӣ метавонед. Мана бисёр бародаро пурсидан, бисёр хоҳаро пурсидан ки кори 2000 ёвед. Мана алҳамдулилла кори 2000 ёфтем. Агар нағз кор кунед, бо худохат премиям дорад. Кор дар шаҳри Екатеринбург, шаурмапазӣ. Смена аз соати 8 то 8 12 соат гӯем. Дарунаш ба абедаш ҳаст, либоси тоза метиҳад. Номери ман дар зер навор мешавад. Авиакасса, инчунин ватсаби ман ҳамин кор мекунад. Бо худохат корое ки дорем ки бо ҷои хобаш кати вай пулаш камтар 1600. Кор дорем фасовка 1600. ҳозир коре ки мисол барои шумо бисёртар совет медодам, ҳамин кори 2000 бо премиям дорад. Шаурмапазӣ, ҷои нағз. Мана дурӯз дига бана борон зада истодааст, ҳаво хунук шуда истодааст. Биёед мана хазаинаш хело инсони хуб. Пулаша ман отвечат мекунам, пулаш через ман, бародари азиз. Бисёр одамо ки ман кор карда истодаанд. Ҳозирам қариб 10-15 нафар бародаро ҳастанд, кор мекунанд дар Реж, дар худи шаҳр. Пулҳо вовирема шуда истодааст. Худо ба шукр мо ҳаракат мекунем ки ҳамин ё ҳафта ё 2 ҳафта. Пули ин 2000 ҳар 2 ҳафта мешавад. Авансу зарплата. Агар бо касое ки хоҳанд ки официально кор кунанд, боз официально ҳаракат мекунем ки устроиться кунем. Агар желательно документдоро кори 2000 ба патент, пропискашон бошад хубтар. Бе документоям бошанд, иншоалло тоғри мекунем. Баъдан граница рафта документ мебиёянд, документашонам бо ёрдам мекунем. Ногуфта намонад авиакассамо кор карда истодааст. Въезд, закрытие, проверка мекунем, прописка, документация, инчунин граница рафтан, ҳамаша ҳамин номераи ман ватсапа. Бироед, худохоҳ дар хизмати шумо ҳастем. Ассалому алайкум.